хушбахтона масҷиди калонтарин дар ҷумҳурии Тоҷикистон кушода шуд ва гуфта мешавад ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба пули доштагии хитон метавонед ки ҳар моҳ 40-50 ҳазор рубл кор кунед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк монед ва то охирша тамошо кунед. Ба маълумоти ҳамаи шумо як хушхабари дер интизора мехом бирасонам. Ва агар ягон савол дошта бошед, саволотона дар комментария бинависонед. Худо розӣ боша, пагоҳ дар видеои оянда ба ҳамаи саволотон ҷавоб мегардонем. Ба хотире ки ҳозир финали конкурса гузарондем, ростияд кам тарак хаста мебошем, ба ҳамин хотир ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонем. Ифтитоҳ пас аз 4 соли интизорӣ. Далелҳо дар бораи масҷиди калонтарин дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Хушбахтона масҷиди калонтарин дар ҷумҳурии Тоҷикистон кушода шуд ва ба истифода дода шуд. Лоиҳаи масҷиди марказии Душанбе аз ҷониби меъморони тоҷикистонӣ ва Қатару омода карда шудааст. Дар таҳияи он ҳам анъанаҳои шаҳрсозии ҷумҳурӣ ва ҳам таҷрибаи ҷаҳонӣ ба назар гирифта шудааст. Аз ҷониби меъморони ҷумҳурии Тоҷикистон ва меъморони Қатар сохтанд ва ба истифода доданд. Гуфта мешавад ки дар оғози шартнома дар бораи бунёди масҷид байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қатар ҳанӯз соли 2007 ба имзо расида буд. Аммо ин масъала тӯли 2 сол пӯшида монд ва фақат соли 2009 таҷлили 1310-солагии имом Аъзам, яъне ки Абу Ҳанифа, асосгузори мазҳаби Ҳанафия, сари ин масъала баргаштанд. Ва гуфта мешавад ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пеш аз оғози сохтмон аввалин санги ин масҷидро гузошт. Арзиши ҳамагӣ сарфшудаи ин масҷид $100 миллион дар бар мегирад. $70 миллион аз ҷониби Қатар сармоягузорӣ шуд ва $30 миллион дигар аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва инчунин гуфта мешавад ки дар ин масҷиди нави калонтарин дар ҷумҳурии Тоҷикистон яку якбора 133 ҳазор нафар метавонад ки намозгузорӣ кунад. Яъне ки нафарҳое ки дар дохили масҷид намоз мехонанд дар умум 43 ҳазор мебошад. Дохили масҷид 43 ҳазор нафар одама барои намозгузорӣ ҷой метиҳад ва асталниш берун аз дохил бигем. Яъне ки дар умум дар замине ки масҷид сохта шудагия 133 ҳазор нафар одам метавонад ки дар як вақт намозгузорӣ кунанд. Ва гуфта мешавад ки ин масҷид дар Осиёи марказӣ дуюмин масҷиди калонтарин ба ҳисоб меравад. Тамошобинони азиз, боварӣ дорам ки ин бениҳоят як хушхабар барои ҳамаи шумо буд ва мехоҳам ки дар ҳамиҷа як чизи дигарам ба ҳамаи шумо тавсия битиём қайд карда бигзарам. Чихеле ки медонед дар канали ма курси дарсомӯзӣ P2P рафтесай. Нафарҳое ки мехоҳед аз интернет бо роҳи осон бе ягон риск пул ба даст биёрен, шумо метавонед ки аз курси мо дарс бихарен. Номерои WhatsApp ки дар рӯи экран мебинен, дар WhatsApp бинависонед, ба шумо маълумоти пурра метиҳанд. Ин ягон ҷои фиреб нест, шумо дар ягон кас пул намепартоед. Ба пули доштагии хитон метавонед ки ҳар моҳ 40-50 ҳазор рубл кор кунед. Агар ба шарте ки аз дарсҳои мо огоҳ шавед, дарсҳои моро хуб биомӯзед. Бидроен ҷои хитона зайнид кунед. 100 одами дига мегирем, дарса сар мекунем. То видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.